дар ғарб ин донишманди тоҷикро бо номи Гебер медонанд ва умуман дар олам ӯро ҳамчун падари кимиёи илмӣ эътироф кардаанд. ҷобир ибни ҳайён дар шаҳри Тус дар Хуросони бузург ба дунё омадааст. ҷобир аввалин донишманде буд ки кимиёро аз афсона ба илми таҷрибавӣ ва озмоишӣ табдил дод. маҳз ӯ усулҳои таҳлили моддаҳо, истихроҷ, обгардонӣ, дистиллятсия, кристалсозӣ ва сӯзонданро кашфу мураттаб кард. истифодаи кислатаи сулфат, кислатаи нитрат ва хлоридро нахустин шуда ҷобир ибни ҳайён омӯхтаву таҷриба намуд ва моддаи химиявиеро ихтироъ кард ки метавонад тилло ва нуқраро ҳал кунад. дар ҷаҳон аввалин донишманде дониста мешавад ки ташхисгоҳ ва ё таҷрибагоҳи илмиро бунёд кардаву бо ин шева корҳои омӯзиширо анҷом додааст.